ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, хонахарои муҳтарам. Ана имрӯз 19 май соли 2025 сол хонаҳои Душанбе. аз Душанбе хонахар бошен. хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо дорен? пас навора тамошо карда монед ва баъдан барои реклама рақамро мегзорем. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира чизе бошанд, дар WhatsApp рӯй кунед. наворҳои баъдина ютуб, тикток, инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат дӯстон ҳаракатка фурӯхта метем. навор дар лайкора монен, дар канал подписатсия кунен, чизе боша рӯй кунен. баъдан дар комментария нависен аз кадом территорияҳо то чанд сомона хона дар корай, замин, квартира дар корай нависен. худо хоҳад наворҳои баъдина рекламагузорӣ карда мемонем. лайкора монен, дар канал подписатсия кунен, навора сар мекунем. азиз ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. дӯстон мегзарем ба аввалин квартираи фурӯше ки равон кардан. квартираи фурӯша ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорастон азиз. хоб дуҳуҷрага квартира дар 8 этаж, 64 квадратай, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. квартира дар беҳтарин ҳолат, ремонти хушрӯи замонавӣ бо тамоми санъат ремонт кардагӣ. ҳаманаи квартира дар Душанбе, Фирдавсӣ, театри ҷавонон назди мактаби 28 будааст. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан ҳамин территория дорен, нархи квартира 800 000 сум меган. хоб баъдан боз маълумоти пурраша рақамҳои WhatsApp-ша мегзорем. саволҳои иловагӣ, маълумоти бештар оиди нарх наво боз мақсад ҳака хати шахшах кунен, бипурсенша. аз уми канали мо Саудо ТВ занга худо хоҳад бо арзонтон мекунад. 64 квадрата 800 000 сомонӣ. хоб дӯстон лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунен, далши навора тамошо бикунен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Варзоб, шаҳри Душанбе, дар деҳаи Чорбоғ. 4 ҳуҷрага, 4 сотих замин масоҳа дӯстон. хоб дар деҳоти Чорбоғ қарор доштааст. хона ремонти хушроак, чӣ тавре ки дар видео мебинен, барои зиндагӣ кардан тайёрай дӯстон азиз. мисол метонен бихаренда зиндагиро сар бикунен. нархи ҳамин хона ҳам назар ба дигар нархҳо хеле нархи созай. ака фикр мекунам ноҳияи Варзобам аз Душанбе камтар мебароя, леки ҳамин территория Душанбеда ки дохил мешава, хонаҳои Душанбеда дохилш кардем азиз. 4 ҳуҷрага, 4 сотиха, 335 000 сомонӣ. марамат боз маълумоти бештарша аз ака бигирен. рақамҳои WhatsApp-ша мегзорем. маслиҳат карда маъқул боша харидорӣ бикунем бародар азиз. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. алиша мешава мега ба мошин вариантҳоро пешниҳод кунен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино будааст. хоб мега ки хона пушти мехкалон дай, ай раҳи калон то хонара 1 километру 300 метр, пашти 1,5 километр роҳ масофа дора аз роҳи калон то хонара. хоб Сино Душанбеда 2 ҳуҷрагай масоҳати калон 6 сотих замин. нархшне ки нархи созай дӯстон азиз, 250 000 мега. хоб касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорем, марамат занг зада ҳамроҳи соҳибмулк WhatsApp-шон 44 56 занг зада бигирен. бочкаи об мондага фикр мекунем ки дар инҷа мисол оби зур нест да, может аз оби борон бихӯранд, может хулас масия кунен.
мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дӯстони азиз. анаи хона ҳам дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоби шаҳри Душанбе. хуб дуҳуҷрага масоати 8 сотиха ремонти хушроҳа кардагӣ маълумоти пурра дар ҳамин номро мега. хуб мегем нигоҳ кунен 0098 14 343 мегзорем ёки рақамҳои ватсапи ами 408 93 83 83 метавонем муроҷиат кунем. хуб қарор дорад дар Варзоб наздикии терминали Чорбоғ 300 метр медрои роҳи калон транспорт 26-27 мерава. хона дар лаби дарё, духонага 8 сотиха, ҳаммом дора, кухни дора, як хонаи 7 метрам дора. дӯстон марамат дӯстон, худотон боз маълумоти бештарша ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат карда бигирем бародар азиз. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дуҳуҷрага квартира. хуб нарх 350 000 сомон, дуҳуҷрага квартира дар 7-ум этаж. хуб фурӯшӣ дар паворити фабрика. хуб истиқлол д хона дорои кондитсионер и термикс мебошад, боз арзон мешавад. Ленский район, шаҳри Душанбе, дуҳуҷрага дар 7-ум ошёна 57 квадрата. чӣ тавре ки дӯстон тамошо кестен хонаҳо ремонти хушрӯ кардагиай. 350 000 нархи соз кардагиай. хонара бошад дар Ленский район сохтагиай. шумо бошен дар канали Саудо ТВ тамошо кардесен дӯстон азиз. хоб ватсапшон 9450 метавонен худотон занг занен, маълумоти пурраша бигирен. 350 000 сомонӣ боз муомилаи созам карда мешавад дӯстон азиз. ва дӯстони азиз мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азиз. дуҳуҷрага квартира дар 1-ум этаж, масоати 60 метри квадратӣ бародар азиз. духонагаи 60 квадрата и калон калоная. рӯдакӣ Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. хуб 2-ум ошёна, дуҳуҷрага 60 квадрата бо ҳама шароитҳо. дар наздаш масҷид, мактаб, садик ҳаст. обсвет дора, лифт сатфоиза кор мекуна. хулоса иҷозати таъмири хона ҳаст. охири ҳамин сол қабули домай бародар азиз. марамат 340 000 сомонӣ. боз маълумоти бештар дар рақамҳои зери экран буда ахири 6680 метавонед дӯстон занг зада маълумоти бештарша бигирем бародар азиз. лайкора гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. оиди ами квартира ҳамроҳи соҳибмулк шахшах кунен. мегзарем ба 7-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира бародар азиз. 7-ум ошёна 53 квадрата, коробка, повороти Ленинград. хуб нархи соз кардан срочна сумшон дар кор будааст. 285 000 фурӯшӣ дар повороти Ленинград, сари роҳи калон. хона дар 7-ум ошёна мебошад. дом дорои 11 ошёна. маълумоти бештар бо телефон, рақамҳои ватсап 53 64 занг занен. 285 000 сомонӣ. хонаҳоатона видео кунен, роҳӣ кунен. адресоша пурра нависонда роҳӣ кунен бародар азиз. дӯстони азиз мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бародар азиз. дуҳуҷрага квартира дар 4-ум ошёна 51 метри квадратӣ. хуб ноҳияи Рӯдакӣ, назди бозори Саховат мегӯяд дӯстон азиз. бозори Саховат. хуб 250 000 сум нарх. повороти Ленинград, фабрика Ленинград, Ленский район, ноҳияи Рӯдакӣ, аз бозори Саховат 4 километр дур. маршрути 45, 41, 48 мегзарад дӯстон азиз. марамат боз маълумоти бештарша бигирен. 250 000 сомон дар ҳамин дом.
خب بعدا دوستان آدرس های خانه هاتون پر روان کرده بودین. خانه هاتون حرکت کرده ویدیو نوار کرده روی کنین. خب نوارهای بعدینه در یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام را کارمگذاری کرده در کوتاه‌ترین مدت سعودو کرده میتیم. نوارهای ما را پشتی در تمام یوتیوب میگیرن میپرتیم برادر عزیز. میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک حجرگاه کوارتیره، یکم اتاژ، 36 متری کвадрати، کالج طبی شهر دوشنبه. همین تریتور خلاص 332,000 سوم نرخ. خانه فروشی در رودکی پاوروت لنینگراد، فابریک لنینگراد، نزدیک کالج طبی است کو. خانه را کمتر کار دیگه‌اش ماندگی ای، کارش رفته سه معلوماتی بیشتر با تلفن. خب واتساپ شون 53 و 64 332,000 سومانی میگه که باز معامله سازم کرده میشه. مرا خودتون دوستان زنگ زدن مسیح کنین. لایک را گذارین، در کانال سعودو تیوی پادپیسات کنین. اگر شما خانه خر باشین، کوارتیر خر باشین، زمین خر باشین، پس دکمه پادپیسات را زیر کرده بونین. وقتی که سعودو تیوی نوار کرد شما در اسم دوستان میروه. فقط رفتی تماشای نوار، لایک و کامنتاری و قطعی دستگیری کنین. میگذاریم به دهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که دو حجرگاه کوارتیره، یکم اتاژ، 52 متری کвадрати، ناحیه فردوسی شهر دوشنبه. میگه در پایان کاروان قرار دارد. 275,000 سومانیش میگیم. در 275,000 میفروشش. دو حجره 52 کвадрати متر. باز معلوماتی بیشتر همراه سوی ملک زنگ میزنیم مسیح میکنید. دروش هم چسبونین، تیریزوها چسبوندگی ای. خب کم بیش باز کار داره دوستان. خب پدبای تیورای شپکلوفکا کردگی، خلاص همین حالت سودا میشود دوستان. نوار تمام شد. 10 دانه خانه بود تمام شد. چیزی بود، چیزی خویش کردن، روی کردن موندیم. دلشی بو جداد میکنیم که روی کنیم، رکلام کنیم. لایک را ممنون در کانال سعودو تیوی پادپیسات کنین. زنده و سربلند باشیم بچه عزیز.